ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Влоги имрӯзамон влоги мотиватсионӣ мешавад. Мотиватсия ба пухту паз духтарон. Умедворам ки ба ҳамаатон писанд меояд. Бонувони азиз, инҷо шуморо ба кор ба ширкати Атомӣ даъват менамоям. ширкати Атомӣ ин ширкати кореягӣ буда дорои маҳсулотҳои хубу аълост. шумо метавонед дар ин ширкат номнавис шавед ва ё маҳсулотҳояшро дастрас намоед. дорои ин гуфтаҳо хоҳари мо Сумайра ба шумо нақл мекунад ки чӣ гуна соҳиби маошҳои баланд гардиданд. салому алайкум духтаракои хушрӯ. ина мо плакои компания Атомиро снимат кардем. оликакои мара касе боварӣ намекард ки ями компания дурӯғай. ина доказательства ма снимат кардам ки шумо да нишон тиём мақсад ростай. марҳамат духтарако, касе кор кардани на ба завқи корш бития биен кор кинен. иншоалло шуморам соҳиби хе маошакои хуб мешен. ина бинен боварӣ кинен. ягон ҷои фандушребиш нест духтарако. ана худоро шукр ки мо амихели рӯзода растем. шуморам иншоалло ана амихели рӯзода насиб мекунад. соҳиби хе маошакои хуб мешен. марҳамат биен кор кинен. касе кор накарда бо мо. духтаро, имрӯз мувофиқи талаби шумо омода кардани самбусая аз аввал то ба охир навор мекунем. марҳамат тамошо кунед. ҳар як зан рецепти худаша дорад ва мо ҳам михел рецепти худамое дорем, тарзи тайёр кардани худамое дорем. марҳамат тамошо кунед. лайку дастгирия фаромӯш накунед духтаро. ҳозир Соҷида орда барои ман тайёр мекунад. хамира ман худам мешурам. 2 қошуқ равғани растанӣ, намак ва намихел хамира мешурем. Скажите, бризом? Брез. Наливай. Чуть-чуть теплой воды добавь. Немного холодной воды. Кушаем да. Кушаем бы. духтаро, келинам кати ман ҳам забони тоҷикӣ кати гап мезанам, ҳам забони русӣ кати. баъзе калимаҳо ҳаст ки забони русӣ кати мефаҳмонем якдигарба. Всё. хамира шуридем духтаро ва ним соат хамир дам мегирад. то дам гирифтани хамир мо начинкаи омода мекунем. инҷо бошад ман хамира тунук мекунам. Соҷида қати духтаром начинка тайёр мекунанд ва ҳозир як барои шумо навигарӣ мегӯям духтарои азиз. 2-3 рӯз аст ки ман келинамро ба курси ороиши бонувон равон мекунам, яъне майкап, забони ҳамихел оддӣ кати гӯем барои макияж кардани духтаро. Духтаро савол медиҳед ки чӣ гуна курс истодааст. ин курс ҳамихел буд ки як занаки мастери ки ҳамихел ороиш кати машғул аст. ҳамон занак шогирд ҷамъ карда истодааст ва ман хоҳиш кардам ки Соҷида ҳам рафта 2 рӯз ёд гирад. ҳар як соаташ пулакӣ аст. Соҷида духтаро аз аввал ҳамихел лаёқат дорад барои ороиши бонувон ва ман гуфтам, тасмим гирифтам ки бояд ҳамина мустаҳкам кунем, бояд ин пурра омӯзад. дар рӯзҳои наздик ҳатман барои шумо хоҳарони азиз, тамошобинони гиромӣ, Соҷида тарзи ороиш додана нишон медиҳад.
اینجا دخترها پیازا майда کردیم، کартошкаи анами хел салом какати майда کردیم و پودینه илова میکنیم. анами хел алафи хушкардагӣ аз тоҷикистон, аз ватан. اینجا پیازی کبود، райҳон, алафи газанда, ҳамаш пухкардагӣ, хушкардагӣ. و اکنون کمتر فرش مرغ илова میکنیم تا که болаззаттар шавад. тебе отдельно отложить? без фарша не будешь? ана духтарои азиз, фарши мо тайёр шуд. ҳозир акнун самбусаҳоро формировать мекунем. ана духтаро, самбусаҳои мо омода шуда истодааст. инҷо ҳама каса якҷоя духтаро кати кели кати. Сенҷо сюда посмотри. Поставь в духовку. Саджи, очень красивые получаются красавчики прям. духтаро, ана ин самбусаҳои дигариам пухтанд. ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ. биёед духтарои азиз, барои самбусахӯрӣ ҳама каса, духтарои команда. Настя, неси мне чайник с кипяченой водой. У них нет сегодня тренировки? Есть. духтарои азиз, ана самбусаҳои мо омода шуд. самбусаҳо беҳад болаззат шуд ба фикрам. ина бинед, варақҳошами хел слаён мешудагӣ. ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. То наворҳои оянда, худо нигаҳбони мо шумо бошад. زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستی یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن. زندگی بیداری
شب‌های تار